ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин нокаутижӣ қарор доред ва мо барои шумо хабарҳои тозатарин ва муҳими имрӯзаро аз ҷаҳони варзиши ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шта лайк ҳазир кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. аллакай ҳамин ҳафта яке аз турнирҳои беҳтарин яъне UFC 271 моҳу шуморо интизор аст ва дар ин турнир дар карди асосӣ Исраил Адесаня ва Роберт Уитекер мубориза хоҳанд буд. Дар муҳорибаи аввал дӯстон хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня дар раунди дуюм бо таърихи нокаути техникӣ ғалабаро ба даст оварда буд. ҳамзамон чемпиони вазни миёнаи дивизион Исраил Адесаня муроҷиат кард ки дар соли 2022 мехоҳад се муҳориба баргузор кунад. суханҳои Адесаня: ман дар соли 2022 мехоҳам се муҳориба баргузор кунам. ман розӣ нестам. рости гап, соли гузашта барои ман на он қадар соли пурбарор буд. ман ду муҳориба баргузор кардам ва ба вазни нимвазнин баромадам ва дар он ҷо нақшаҳоямро барбод додам ва баъд аз он камарбанди худамро дар вазни миёна муҳофизат кардам. дар ҳолати муҳориба бо Веттори маро ғам фаро гирифт. ҳатто мураббии ман твистер дод зада гуфт: зиқ нашав, изи, эҳтиёт бош. ва ман дар ҷавоб гуфтам: албатта. ин на он қадар хандаовар буд, чунки Виттори ҳаракати ғалаба карданро намекард. ӯ ҳаракат мекард ки зинда монад. ва ман дар ҷавоб гуфтам ки камарбанд дар дасти ман аст. агар то онро ба даст овардан нахоҳӣ, пас ихтиёр дар дасти туст. дар ин бора дигар намехоҳам ҳарф занам, чунки ӯ дар твиттер боз сухан карданро сар мекунад, гуфт Адесаня. дӯстон, хотиррасон мекунам ки рӯзи 12 феврал дар Амрико ва рӯзи 13 феврал дар Федератсияи Русия Адесаня бар зидди Роберт Уитекер реванши худро дар турнири UFC 271 дар Хьюстон баргузор мекунанд. дӯстон, мехоҳам ба шумо як факти ҷолибро бигӯям. Роберт Уитекер 10 маротиба рақибони худро ба нокдаун фиристодааст ва 7 маротиба худаш дар ҳолати нокдаун қарор доштааст. Исраил Адесаня рақиби ӯ бошад 11 маротиба рақибони худашро ба нокдаун фиристодааст ва 1 маротиба дар ҳолати нокдаун қарор гирифтааст. ба фикри шумо дар ин муҳориба ки ғалабаро ба даст меорад? Исраил Адесаня ё ин ки Роберт Уитекер? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависен. барои мо ҷавоби шумо зарур ва муҳим мебошад. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. ҷанговари тоҷик Сарварҷон Ҳамидов ба октагон бармегардад. расман рӯзи 19 март дар шаҳри Абу-Даби дар турнири навбатии UAE Warriors бар зидди ҷанговари озарбойҷонӣ Али Гулиев муҳорибаи худро баргузор мекунад. хотиррасон мекунам ки Сарварҷон дар куномаи варзишии худ 12 ғалаба дорад ва ҷанговари бебохт ҳисобида мешавад. ҷанговари озарбойҷонӣ рақиби ӯ бошад 6 ғалаба дорад ва ӯ низ дар куномаи варзишии худ ҳоло ягон бохт надорад. умедворам ки ин ҷанговарон як муҳорибаи хубро пешкаши мо мухлисони ММА мекунанд. охирон маротиба Сарвар Ҳамидов дар турнири UAE Warriors 24 рӯзи 29 октябри соли 2021 бар зидди ҷанговари кореягии Су Янг Ҷонг ҷанг карда буд ва бо қарори яковозаи доварон дар ин муҳориба ғалабаро ба даст оварда буд. айни ҳол Сарвар дар шаҳри Барнаоли Федератсияи Русия қарор дорад ва барои муҳорибаи навбатии худ омодагии ҷиддӣ дида истодааст. ба Сарварҷон Ҳамидов омодагии хуби беосеб ва дар муҳориба ғалабаи дурахшонро орзумандам. хуб дӯстон, шумо низ фикру ақидаҳои худро дар зери видео нависен. ин буд хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА. мо аз гуфтани суханҳои ба шабакаи мо обуна шавед ва зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кардан хаста намешавем. аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо обуна шавед, лайкро шатақати занед ва зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён карданро фаромӯш насозед, чунки ҳамавақт хабарҳои ММАро мо аввалин шуда пешкаши шумо мегардонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то барномаи навбатии Чӣ гап.